Темае ки имрӯз дар бораш гап мезанем, ман фикр намекунам ки одамо намедонанд, яъне ки уже дар ҳама ҷо паҳнае ва скорее всего ман фикр мекунам ки уже дар ин бора удивителен нестае, яъне ки Аморати Муттаҳидаи Араб да якум бор нестае ки хеле корҳое бишава, яъне ки дар уҷа уже ҳастае клубҳо, уже ҳастае казино, пешаи будак, уже ба ихе хабар ҳеҷ кара удивителна намекунӣ ки мисол хабар шава ки дар уҷа иҷозат додан нӯшидани машруботи спиртира ё ин ки якҷоя зиндагӣ кардан занони беникоҳда, зану марди беникоҳда. Яъне ки бародаро уже фаҳмиден, имрӯз гап мезанем дар ҳамин мавзӯъ, гарчанде ки ман уже фикр мекунам ки ҳама медонад, но ба хотири хоҳиши шумо ки хоҳиш кардин дар ин бора ман гап занам, марҳамат бародаро гап мезанем. Ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Асим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бародаро пешаи мавзӯъро сар кардан ссилкаи дар комментария будара хабар бигирен. Шумо метавонед ба ёрдами ссилка гузашта дар бурди ҷанговар бозингдорро сум кор кунед. Ва албатта бародаро барои бозӣ бо қизиқ гузаштан фаромӯш накунед промокода истифода барен. Дар вақти полни регистратсия кардан шумо ба ин промокод метавонед ки бонус ба даст биёрен. Ҳам ссилка, ҳам промокод дар комментария закрепичидаги. Короче бародаро, чӣ хабар, чӣ чизое ки шумо медонед, яъне ки одамое ки айма хоҳиш мекунед ки ман дар ин бора гап занам, худи шумо аймада бо маълумота бештар доред, яъне ки ҳамин қадар маълумотае ки ягон чиз маълумот дигар илова нестае. Яъне ки то ин вақта нӯшидани машруботи спиртӣ дар уҷа манъ буд. Аҳози ту метавонӣ ки спокойна қадирадани махсус ҷода бихӯрӣ тоқа ё ки ягон компания қатӣ ва барои ин кор мисли пешина тура штрафоват накунанд, ту бигем қонун вайрон намекунӣ ва ҳамчунин зинора, яъне ки метавонанд зану мард якҷоя зиндагӣ кунанд бе никоҳ. Ва одамое ки ба худкушӣ даст мезананд қонуншиканӣ мешавад, яъне ки худта киштанӣ мешавад, попытка самоубийства. Албатта хайхта бикушӣ успед накунанд бихапанта, ҳеҷ кор кардан наметавонанд, не ки бихапанта дар ҳамин ҳолат тура наҷот метаванд, ту уже гунаҳгор ҳисобида мешудӣ. Ҳозир не. Любой хехта ба каламе партои дор мекашӣ, қабиданта дар ин кор ту гунаҳгор ҳисобида намешавӣ. Яъне ки бародаро то иштоки зино ё ин ки гуфтем ки зану марди ки беникоҳанд, то есть ки ҳуқуқ доранд зиндагӣ кунанд, дар инҷа қайд кардан дар корае ки агар ки уво якҷоя, яъне ки розӣ бошанд ҳардушон, аз ду тараф розигӣ дошта бошанд, пожалуйста зиндагӣ кунед, мега беникоҳ. Ва болои ида қонунира ки яъне ки ту чиқе бугум зидди хоҳиши зан ҳаракат мекунӣ ки уро ягон кор кунӣ, наказанира дар ин ҷиҳат якбора сахттар кардагианд. Дар ин бора бародаро ман именно дар бораи Аморати Муттаҳидаи Араб ман як пеш видео кардаги будам, именно дар ин қонунш не барои ки қонун нав баромадагия набуд учен ман дар бораи вайш кардаги будам. Клубу, казинош. Так что хай ҳар сол бо удивлят кардан мегира занова. Ман намедонам бародаро шумо дар комментария чӣ менависед, фикрҳои худтонро нависед, но ман дар як чиз интересне мешавад ки давлати исломияе ва против қонуни динӣ рафтор мекунад. Чӣ хел мешава? Ман иша намедонам бародаро. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.